салом алейкум бародарон ва подписчикони канали Дунё Медиа. Бародарон дар канали мо обуна шавед, зангуларо паш кунед. Агар видео ба шумо аққулҷа бошад, як лайки қиматбоҳои худро гузоред. Инак мегузарем бар як қиссаи кӯтоҳ. Зани Факире аз ночорӣ ба радио занг мезанад ва мегӯяд: ман мехоҳам ба Парвардигор паёме гузорам. Мард инро гӯш мекунад ва котибаашро фарёд мекунад. мехоҳад ин занро маскара кунад ва мегӯяд: рафта аз бозор харид кун, гӯшт, майдаю чӯда, ҳар чизи рӯзгор бибар ба фалонсуро ва билеб. бигӯ ин аз шайтон аст, аз иблис. котиба меравад аз бозор гӯшт, майдаю чӯда харид карда ба ҳамон суроғае ки гуфта буданд мебарад ва мегӯяд. вақте дарро мекӯбад, зан мебарояд ва он чизҳои харид кардаро ба зан медиҳад. зан ончунон хурсанд мешавад ки ашк аз чашмонаш фаро мегирад ва котиба мепурсад: шумо намехоҳед ки ин аст ки аст? зан мегӯяд: на. котиба мепурсад: чаро? зан мегӯяд: вақте ки худо фармон дод, ҳатто шайтон ҳам хизмат